салом дӯстон, Юрген Клоп метавонад ҷои кори худро иваз кунад. Мутахассиси олмонӣ имконият дорад ки кору фаъолияташро дар дастаи Барселонаи кишвари Испания идома бидиҳад. Ин ташаббуси бевоситаи президенти Барса Жоан Лапорта хоҳад буд. Мутахассиси олмонӣ ба Лапорта хеле писанд аст. Дар сатҳи роҳбарияти дастаи Барселона оҳиста-оҳиста боварӣ ба кори Хави кам мешавад. Чанд рӯз пеш Лапорта бо директори варзишии Барселона ва чанд роҳбарони дигари Каталониё вохӯрда масъалаи натиҷаҳои заифи даста дар ҳафтаҳои охирро бардоштанд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба наздикӣ ба танаффус меравад, аммо моро айни замон бозиҳои ҷолибу диданӣ интизор аст. Лидери Ла Лига Жирона ба меҳмонӣ Бетис меравад. Реал Мадрид низ дар меҳмонӣ бо Алавес рақобат мебандад. Вест Хэм дар майдони худ Манчестер Юнайтеди дар кризис бударо пешвоз мегирад. Дар даври асосии Премер Лигаи Англия Ливерпул бо Арсенал дар майдони рақобат бо ҳам меоянд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Амаду Онана айни замон дар дастаи Эвертон бозӣ мекунад. Ӯ футболбози хатти нимҳимояи дифоӣ мебошад. ҷои кори ӯ дар моҳи январ метавонад иваз шавад. Дастаи Арсенал ба ин футболбоз мароғ зоҳир кардааст. Мавзӯи масъала он аст ки тақдири Томас Парти ва Жоржино маълум нест. Эҳтимоли рафтани онҳо дар равзанаи хариду фурӯши зимистона зиёд аст. Аслан мақсади асосии Арсенал ҷалб кардани Дуглас Луис аз дастаи Астон Вилла мебошад. Вале гап сари он меравад ки бирмингемиҳо футболбози худро аз 50 миллион арзона мефурӯшанд. Эвертон ҳам ба Онана 50 миллион нарх часпондааст. Аммо Амаду Онана боз муомилаам дорад. ҷои шудаш метавонад арзонтар бошад. Дуглас Луис арзон намешавад. Аз ин лиҳоз лондониҳо Онанаро ҳамчун алтернативи арзонтар таги чашм карданд. Амаду Онана танҳо 22 сол дорад. Дар Эвертон дар мавқеи худ ӯ нафари асосӣ мебошад. Коршиносони футбол бар он андеша ҳастанд ки бартарии асосии Онана дар он аст ки ӯ хеле боҷуръат мебошад ва дар дилхоҳ ҳолату бодилхоҳ рақиб дар як сатҳи муайян бозӣ мекунад. Устуворӣ ва барқарорияшро аз даст намедиҳад. Аммо овардани ӯ ҳам кори осон нахоҳад буд. моҷаро он аст ки ба Амаду Онана дастаи Барселона диққати ҷиддӣ дорад. аллакай намояндаҳои каталониҳо чанд вохӯриро бо намояндаҳои ин футболбоз гузаронидан. Аз тарафи Арсенал ва Манчестер Юнайтед то ҳамин дам ягон дуде набаромадааст. Жан-Клер Тодибо яке аз дифоъгароне аст ки дастаҳои топи Аврупо ба ӯ таваҷҷӯҳи калон доранд. ӯ дар мавсими ҷорӣ бо бозиҳои хубаш дар сафи дастаи Ницца ҳамаро бовар кунанд ки метавонад дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. таваҷҷӯҳи дастаҳои зиёд гуфта мешавад, аммо як даста корро дар ин самт аллакай оғоз кард. Ин Тоттенхеми Англия мебошад. лондониҳо дар равзанаи хариду фурӯши зимистона бояд се мавқеъро қавӣ кунанд. яке аз нуқтаҳои асосӣ ин хатти дифои марказ мебошад. худи Тодибо ҳам зид нест ки ба Премер Лигаи Англия гузарад. аз ин чемпионат дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Ньюкасл ҳам ба Тодибо диққати ҷиддӣ доданд. вале аз чӣ бошад ки ин футболбозам худ бештар ба Тоттенхем майл дорад? аз ҳама аҷиб нархи Тодибо. Ницца омодааст ки ӯро бо нархи 35 миллион евро ҷавоб диҳад. агар чунин бозингарро МЮ аз даст бидиҳад, мухлисони даста роҳбариятро намебахшанд. чунин ибрози андешаро яке аз мухлисони ашадии МЮ баён намуд. аммо дар бораи дастаи шаҳри Манчестер танҳо диққати ин тим ба дифоъгарони гуногун гуфта мешавад. амал нест. Тоттенхем бошад мақсад мондааст ва аз пайи амалӣ кардани он аст. Рафаэл Варан метавонад ба Реал Мадрид баргардад. дар сафи Реал осебҳо вақтҳои охир зиёд шуда истодаанд. шифохонаи даста пур аз беморон шудааст. чанд рӯз пеш дифоъгари марказии даста Давид Алабам осеб бардошт ва ин мавсим ба рӯяш ҷамъбаст шуд. дар Реал дигар илоҷи ғайр аз ҷустуҷӯи дифоъгари нави марказӣ надоранд. барои равзанаи зимистонаи трансферӣ буҷаи хурд ҷудо карда мешавад. дар ин маврид аллакай худи Перес ҳам ишора кард. ӯ ба Карло Анчелоти гуфтааст ки умед ба харидҳои бузург дар фасли зимистонаи трансферӣ набандад. Варан метавонад арзонтар аз дигарон бошад. якум бо он сабаб ки ин футболбоз дар МЮ бозӣ намекунад ва бештар тавобат мегирад. осебҳои пайопай ба ӯ иҷозат надоданд ки маҳораташро пурра дар Манчестер нишон диҳад. дуввум он ки шартномаи ҳимоятгари фаронсавӣ тобистони оянда ба анҷом мерасад.
бо ҳамин сабаб ки шартномаи Варан танҳо чанд моҳи дигар муҳлати кам дорад, МЮ метавонад ӯро бо нархи арзон ба фурӯш гузорад. Вале гапи асосӣ ин аст ки Варан дар МЮ осеб мегираду дар Реал ягон тумор метиҳанд ки осеб намегирифтааст. Чуни осебҳо ин бозингарро ҳамеша пайгир бошанд, пас дар Реал ҳам ин мушкилӣ хоҳад буд. Агар мадридиё воқеан ҳам Варанро хариданӣ бошанд, бо ӯ бояд як дифогари дигар ҳатман харид карда шавад, то дар сурати осеб гирифтанаш ҷои Варанро пур кунад. Барселона бо сабаби натиҷаҳои заиф дар бозиҳои охир аз зинаи аввал ба мавқеи чаҳорум рафт. Аз дастаи зинаи якум Жирона айни замон Барсаро 9 хол ҷудо мегардонанд. Ин фарқият метавонад давру ба давр бештар шавад. Ғалаба бар Алмерия Барселонаро ба зинаи сеюм баровард ва фарқият 6 хол аст. Аммо ин метавонад муваққатӣ то бозии дастҳои дигар бошад. Яъне агар Жирона ва Атлетико дар даври охирини соли 2023 дастболо шаванд, ҳама боз ба ҷои худ бармегардад. Ин рақобатҳо имшаб мегузаранд. Хулас, аз нигоҳи мавқеъ дар ҷадвали Ла Лига ҳам кори Барса хуб нест. Дар Лигаи Чемпионҳо Каталониё бо ишғоли зинаи якум аз гурӯҳ ба плей-офф баромаданд. Аммо фаромӯш набояд кард ки Барса бо кадом шаклу шева роҳашро ҳамвор кард. Танҳо ғалабаҳои Каталониё бар Порту боис шуданд ки нилнориҳо зинаи якумро гиранд. Даври якашниҳоӣ дар Лигаи Чемпионҳо барои Барса бо рақобат бо дастаи Наполи оғоз мешавад. Жоан Лапорта чанд вақти охир бо Юрген Клоп ҳамеша дар тамос аст. Дар Каталония бовар доранд ки Юрген Клоп метавонад Барселонаро ба сафҳои якуми футболи Аврупо баргардонад. Дар Барса бар он андеша ҳастанд ки Клоп дар даста ҳуҷумҳои маънидор монда контрҳуҷумҳои каталониҳо ва прессингу гигепрессинги ин даста дар сатҳи баландтарин хоҳад буд. Аз ин гуфтаҳо метавон маълум шавад ки Барса аз идораи бемаънӣ ва бемантиқи туп даст кашад. Айни замон тупдории Барселона танҳо идораи туп ба хотири идораи тупро ба хотир меорад. Мақсади асосии ин тупдориро ҳеҷ кас пай намебарад. Мутахассисон ҳам ишора мекунанд ки идораи бемақсади туп сабаби асосии нокомиҳои Барселона дар рақобатҳои охир шудааст. Бо ин ҳайате ки Барселона айни замон дорад, беҳтараш бозиро ба самти дигар ва бо тактикаи дигар монанд. Дар ин масъала Юрген Клоп варианти беҳтарин мебошад. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.